кишоварзони вилояти Суғд соли ҷорӣ дар майдони 58 000 гектар кишти пунбадона гузаронида нақшаи дурнамои пахтаро то санаи 3 ноябри соли 2020 82% иҷро намудааст. аз аввали мавсим зиёда аз 112879 тонна тиллои сафед ба хирмани ватан супорида шудааст. тибқи маълумотҳои оморӣ аз рӯи нишондиҳандаи сарраёсати кишоварзӣ дар вилояти Суғд ноҳияи Мастчоҳ 97,4%, шаҳри Конибодом 96,3% ва ноҳияи Ҷаббор Расулов 90,3% нақшаро иҷро намуданд. имрӯз гӯем иштироки худи саҳмдорҳо ҳам ёрдамчиҳо низ чиқели ки дар ҳар шаҳру ноҳияҳо стодҳои шаҳру ноҳияҳо ташкил карда шуда ҳамрӯза натиҷагирӣ карда мешаванд. имрӯз агар гӯем рӯзи гузашта наздик зиёда аз 50 000 нафар чинакчиён саҳро биромуданд. аз ҷумла 41,000 зиёдтар 41,000 нафар инҳо саҳмдорои худи коргирои ҳамон хоҷигии қишлоқ кишовардо борон пахтачиндагӣ, зиёда аз 9200 нафар ёрдамчиҳо пахта биромуда чинеки ҳисоби миёна агар гӯем наздик 41 килограмми обши кишовардочиндагӣ 25 килограмми ёрдамчиҳо пахта чинда истодаанд. дар вилояти Суғд наздик 6400 адад хоҷагиҳои деҳқонии инфиродиву оилавӣ ва кооперативҳо аз иҷрои дурнамои пахта мужда расониданд. ҳамчунин аз боду ҳавои мусоид истифода бурда пахтакорон сафи саҳмдоронашонро низ зиёд карда истодаанд. тибқи маълумотҳои обу ҳавосанҷиҳоям низ моҳи ноябр барои умуман на балки барои пахта дигар зуратҳои кишовардӣ барои ҷамъоварӣ кардани беҳад мусоид танҳо дар давоми ҳамин 3 рӯз воридшон додагӣ дигар ҳама рӯзҳои офтобӣ умед аст ки кишовардони вилоят аз ҳамин рӯзҳои офтобӣ истифода бурда рӯзҳои наздик мана ба наздики рӯзи сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон аст рӯзи конститутсия умед аст ки ду шаҳру ноҳия ҳам Конибодом ҳам Мастчоҳ мумкин қадар дурнамои пахта иҷро намоянд. боқӣ монда агар ҳамихел темп раваду ҳамихел пахта чинем агар вилоят мумкин рӯзи ки 16 ноябр ҳамчун рӯзи президент ҷашн гирифта мешавад мумкин ҳамшоби рӯзҳо вилоят аз ӯҳдаи дурнамои иҷрои пахта барояд. назар ба соли 2019 кишоварзони вилоят нақшаро зиёдтар иҷро карда истоданд. агар дар соли 2019 аз мавсими аввал 112337 тонна тиллои сафед ғунучин шуда бошад, соли 2020 аз мавсими аввал 112879 тонна пахтаро ҷамъоварӣ карданд. бино ба маълумоти сарраёсати кишоварзӣ ин сол дар пахтазор талафот ба назар намерасад. кишовардӣ ин ҳамагон хуб медонанд аз боду ҳаво вобаста. аввали баҳор ки хатта камтар боришҳо буд хай мо кишти дубора гузарондем лекин талафотҳо шудагиш не чӣ ки набошадам бо ман имрӯз барои марди деҳқон барои кишовардо ҳамин барои тамихел ҳосили баланд шудан корхонаи коркард ҳам ёрдам додам ба сари суди шуворӣ ва нурӣ ва ман ҳозир ҳамагон хуб медонанд ки чиниши пахта 100% маблағаш ҳамин супурди истодааст аз ҷониби корхонаи коркар. ин хеле ҳозир муаммо нест. лекин вай раёсати бедошти мин обёрии вилоят ман шаҳру ноҳия ҳастанд. сари вақт ман об ки таъмин карда ман ҳосилҳо фаровон ходохат ман чиним агар або ҳавои мусоид истифода бурда умед ҳаст ки ҳамин солҳои ҷашнивӣ солҳое ки таърихиве боз мана 3 соли охир мо вилоят дурнамои пахти таъмин карда омад истодааст. умед аст ки имсол 4 сола мо барои таъмин кардан саъю кӯшиш карда истодем. нақшаи пахтасупории соли 2020 дар вилояти Суғд 129500 тоннаро ташкил медиҳад. агар то имрӯз нақша 82% иҷро шуда бошад, дар заминҳои пахтакор 16000 тонна пахта боқӣ монда ғунучини он идома дорад. аз рӯи маълумотҳои пешакӣ моҳи ноябр нақшаи дурнамо ба пуррагӣ иҷро хоҳад шуд. айни замон шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд фаъолона тиллои сафедро ҷамъоварӣ карда истоданд. алҳол дар иҷрои нақшаи пахтасупорӣ ноҳияи Мастчоҳ, шаҳри Конибодом, ноҳияи Ҷаббор Расулов ва Спитамен пешсафанд. гузориши Ганҷина Олим ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.